Чӣ каде накав? Либосҳоята туга кардаги айҷа омаде? Ай Садиқ. Чӣ ба тинҷи ба? О, муаллима бачаам сар занг зад, гуфт ки хезем биёем, короче, як гапа хестем рафтем, мегӯям ки ҳам бачатон хулиганӣ мекуна, ғам мета, моро ғам мета, мега ҳамиҷа бисёр хулиганӣ мекуна. Аҳа, ба шумо чӣ гуфтенеш? Ман гуфтам ки ӯ бачаам рӯзи роз худмам ғам мета, ман ягон бо шуморо занг задам. Салом алайкум. Чӣ ака? Чӣ Айҷо омадед та либосатонро туга карда? Садиқ. Чӣ ба тинҷи ба? О, Садиқ занг зада ки ҳам бача, короче, бихе биё гуфт, ба хестем рафтем, мега ки бачатон ғам мета, короче, хулиганӣ мекуна, хеле проблемаи буда ки, короче. Узбак бача чӣ? Аа.